салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо видеои имрӯзаро оғоз мекунем. дӯстони мо аз телеграм-канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд, ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пойафзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм-канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либосҳои силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед. Анис Ёқубов дар бораи муноқиша. ҷанговари СА Анис Ёқубов дар бораи ҷанҷол бо Ватан Асартян, ки ҳангоми суҳбати як ба як рух дод, фикри худро гуфт. Асартян ба Ёқубов якчанд зарба зад, ки пас аз он намояндагони дастаҳои варзишгарон ба ҷанҷол дахолат карда, онҳоро пароканда карданд. рости Вартан кори хеле бад кард. ман инро аз ӯ интизор набудам, зеро ман меҳмон будам ва барои мусобиқаи СА омада будам. мо салом кардем, ӯ дасти маро гирифт ва хоҳиш кард ки суҳбат кунем. ман ба ӯ оромона рафтам, дастҳоям дар ҷайбам буданд ва ман интизор набудам ки ӯ маро зада нест, аммо ман тавонистам ба ӯ ҷавоб диҳам. ман ин ҳамаро ҳамин хел намегузорам ва 14 декабр ният дорам ӯро нокаут кунам. муғориба дар вазни сабуктарин байни Анис Ёқубов ва Ватан Асартян дар дораи мусобиқаи СА 182 14 декабр дар шаҳри Москав баргузор мегардад. Асланбек Бадаев дар як суҳбат чунин гуфт: Когда я увидел это видео, мне стало очень неприятно. Я созвонился с Вартаном, я созвонился с Анисом. Естественно, знаешь, это такая история, я выслушал обе стороны, прежде чем делать какие-то выводы. Но это история, которая никак не может радовать. Вы говорите спланировано, а почему мы раньше не планировали эти вещи? Вы думаете, мы сейчас такие отсталые, что только сейчас к этому пришли? Да нет, конечно, это бред. Неужели вы думаете, что мы привезем Аниса там, с другой страны, с Таджикистана, привезем его в гости сюда? И неужели вы думаете, что мы специально обрекли бы его на такой неприятный момент и на такое испытание молодого парня? В убытке никто не остался, а кто в итоге станет победителем, мы увидим в клетке. Но то, что Анис будут хотеть это сделать, мы это предполагаем, и поэтому наша задача не сводить их вместе до поединка, до того, как они выйдут, подерутся и закончат эту историю. Ёқубов охирон муҳорибаро моҳи август дар доираи СА 178 баргузор кард, ки дар он бо қарори ҷудогонаи доварон Саид Абдуллаевро мағлуб кард. дар маҷмӯъ рекорди ӯ ба 9 ғалаба ва 1 мағлубият баробар аст. Асартян дар моҳи июн бо қарори якдилонаи доварон Расқулбек Ибрагимовро мағлуб кард. рекорди ӯ ба 26 ғалаба ва 10 мағлубият баробар аст. Анис Ёқубов 6 ноябри соли 1999 дар Тоҷикистон таваллуд шудааст. вай аввалин муҳорибаи профессионалии худро дар ММА бар зидди Никита Романенко моҳи сентябри соли 2019 баргузор кард. дар ин муқовимат Анис бо нокаути техникӣ пирӯз шуд. ба размкори тоҷиқ муваффақиятро таманно мекунем ва аз ӯ як муҳорибаи ҷаззобу тамошобобро интизор хоҳем шуд. хайр азизон, то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед. дӯстони мо аз телеграм-канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд, ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пойафзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм-канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либосҳои силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед.